Салом алейкум ва раҳматуллоҳ. Дар инҷо духӣ аст. Як чанд намуд духиҳое ҳаст ки производствои худи Макка аст. Сирма бояд бошад. Ана ин хел духиҳо аст. Мана бародаро, ино духиҳои хуб доранд. Идан бародарони азиз, як сумка калон барои шумо туҳфа овардагам. Тамоми намудаш ҳаста, ина бо даже кож нишаста. Ана идан оз нақша мефаҳмем ки чанд сум. Бахшаш ин 10 риёл беҳад туҳфаи хуб аст. Ам кожни барои нафароне ки мехоҳанд. Хай барои мо боли бо иншоалло ки ясм дасм арзон мекардагист бародармон. Ана инш нахали сумкачо дай. Баъд мо пулро хай мегирем мебирем, проблема нест. Карта дори перевод кунем, а? Сбербанк дори? Машаллоҳ. Беҳтарин. Инаша мебинем. Ина бародаро беҳтарин духиҳое ки беҳтарин аст барои шумо. Маромад бародаро, инқадар қиматам нест ва аммо духиҳои беҳтарин аст. Ҳар як духиро мо иншоалло ки бо тести ривад мекунем мефаҳмем ки муҳоҷирон не ҳоҷиён фаннахранд ва ин нафаре ки пеши мо омадаги иншоалло ки одами давернияй мо ина иншоалло ки ҳастай одамое ки хеле тури чандин сола мешиносаш иншоалло ки чизои хитой намебиёрад чиста производствои ҳаминҷа иншоалло. Ана аз ҳама хубаш анамино ҳастанд ки барои рафиқон дӯстони худ туҳфа метӣ. Ана биё, машаллоҳ, даракшо. Открой, пожалуйста. Ана бо иҷа дорад чорни тимин. Мо чӣ хеле ки медонем чорни тимин яке аз беҳтарин чизе мебошад ки ба ҳамаи дард даво аст. Сурма дора. Ин сурма барои имина барои занако аст. Мардакон бикашан ҳеҷ гап надоранд. Ина ака. Санги надорам. Ҳоҷӣ? Ира агар зан мардакон бикаша дай надорам, мешава. Ана бародар. Ана иҷа мондаем. Нишон метем ба шумо бо ям чорни. Гирифтан шуно? Ина аст ина пешум аста. Маз чанд пул даст? 10 риёл. И почти распродажа барои шумо овардагия ки арзон. Яъне барои шумо ташвиш накашен, ақадои куча фаршиви нагирен, ино оригиналанд. Аз ҳамин коробкошон маълум аст. Ва вақте ки бу мекаше вақте ки бу мекаши буш чандин сом меиста. Ина уже аллакай одамо бисёр шидан. Иншоалло биёен ама. Иншоалло савдоам хуб мешавад. Духиё биё бародар анҷа. Чимо чанда чи то? Домло ҳамон Biz telefon radyo ина бародаро ҳозир илош мекунем. ҳозир мефаҳмемаш буш чӣ хела. Кубза ҳазрат датанат за женския. Не шӯхӣ мекунам. Маша беҳтарин. Ҳоҷи ку як даст сухан бугӯ чӣ хела качество Kira bugün bucun Xəbər qəmizlərim, o qəmiyə bax qəmizlərimdən. Maşallah behtarin aст.
майли хай бародаро панотон ба худо маам як духи беҳтарин вибират кунам барои хонагиҳо ва иншоалло ки бо чахча мекунам. ин айҷа чӣ хеле духи дар кора шумода машалло немада бисёртар маҳбул шуд ки падарич не як бурданаш беҳад вазм меша. бародари азиз вақте ки ҳаҷ омаден машалло номери телефоншо дар онҷа менависам шумо дар кор шид марҳамат занг занед агар дар дигар ҷон бошем ба дасти мардуме ки аз ҳамун ҷо иншоалло ки рӯй мекунам.